салому алайкум дӯстони азиз. Даст аввал салому дуруди бепоёни хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам ва аввали аввал ман фикр мекунам ки Абдурозиқ хиёнаткора ина мо отписатсияш мекунем, якум мо отписатсия ина ҷурам таваккалат ба худо. Ака ида гапае ки бародарои азиз чӣ гуфтаниям, ҳамин дар Тоҷикистон будан шуда ман ҳамин инсонҳоро умуман вуҷуд доштанашонро намедонам, лекин вақте ки мақсад Тамаев файлот кардаку мақсад дигар давлатҳо рафтан, мо ҳам интересоват кардем, гирифтем подписатсия кардем. ана ҳамин саҳари баронро тамошо кардам, рости гап гирам омад айтани ҳамон бача бовар мекунед, тамошош кардам, хеле номумкин айда. мана ҳамиқа ман чӣ гуфтаниям, хай кори чӣ май дили ма гуфт ки ҳамин гудака бигӣ отписатсия кар. ина касоне ки тарафдори ман марама дар комментария бинависанд, тарафдоре ки вай тарафдори Абдурозиқанд оам бинависанд, ҳама ҳақ дора навистанда. лекин як гапае ки ман фикр мекунам ки Абдурозиқ гунаҳгорай, мақсад о фикр кана худаш дар он дуруд чуқурчойлов буданша фикр канада, мақсад ки дар он таи санго дар он бехи ои хунук мавҷуда, як минут мефурӯи қурут мехари, ай хунукиро мебари дар онҷо, бояд шукр мегӯяд ки мақсад ки омади қад ҷои ободу дидаку ҳамаш чи ай як аввалаш худо охираш худо. Баъд як кас бояд боша ки тура як қуввае боша ки тура тела кана. И барон як қувва буди Абдурозиқда ки мақсад тела мекард, ҳамун ҷои дар корида мебурд мерасондаш. хай ма чӣ гуфтанем, боқи хонаободу тансаат бошад, ҳамин ранги гурӯҳҳои мо накунем, гурӯҳи будан, гурӯҳи иқбол будан, гурӯҳе будан ки дунявӣ будан, ҳамин гурӯҳи иқболро дар дунё ҳам тамошо мекарданд. бо дигар гурӯҳҳо буд, ина гурӯҳи арабшо будаку мисол пурранд гурӯҳое ки мақсад ҳамаш чӣ мешаванд, ай ҳамдигар нофаҳмоӣ, ҳамдигарфаҳмӣ мекунед ба қуллаи баланд мерасед, агар ҳамдигарфаҳмӣ накардед бо абрат чуқурчойловотон меред. Таваккали ҳамат ба худо.